ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадем ба канали мо. Имрӯз мо қарор дорем дар ноҳияи Кушониён. Собиқ ном Бохтар, собиқ Бохтари пешина, ноҳияи Кушониёни ҳозира. Хоб ҳаминҷа говҳои буғузу гусаладор фурӯш шудааст. Баъд инҷа буқачаҳо ҳаст бародаро. Ҳаминҳоро ҳозир ҳамаша дар давоми видео маълумотошро метаҳем. Ҳамин буқачаҳоро берун мебарем. Ғайр аз ино бародаро, ҳоли сари замин дам. Чанд та ҷа? 7 гови шведкарпати буғуз. 7 гови шведкарпати буғуз ҳаст. Ҳозир дар давоми видео ва ёро мебарем. Аями видео набаромада шумо тамошо карда бестем бародаро. Говҳоро ҷӯшида, раҳ гардонда ҳамаша нишон метаҳем бародаро. Видеоро нагзаронда то охир тамошо кунед, маълумотошонро бигирен, нархошонро бифаҳмед, баъд маслиҳати хуб карда харидори аниқ шуда занг мезанед. Ай буқаи сементали тоза ҳаст. Хоб гови гусаладори галштен бо буғуз, ба инаи чорнапёстри гусаладор бо буғуз, баъд инаи сементали буғузи дига ҳаст. Якм гусалаи. Ҳозир ҳаминҳоро якта ба якта маълумотошро метаҳем. Шумо бошад маслиҳататонро карда харидори аниқ шуда баъдан занг бизанем бародаро. Хоб дӯстони азиз, маълумотиро анами буқаи сементали тоза сар мекунем. Син солш чанд қайна яка? Син солш 1 солаву 2 моҳа, 1 солаву 4 моҳа инемтария да. Плюс минус. Плюс минус ам 1 1 4. Хоб бародаро, ин сементали тоза барои зодгирӣ, барои бастан, ҳозир паридан намешавад барои бемалол мепарад любой говда. Зод гирифтан бошен ё ин ки бастанӣ бошен, марҳамат. Ба гуфти соҳибаш дар сари адир бастаги, пем хурдагӣ нест, фақат барои паридагӣ. Ҳоли эм хурдагӣ неста бародаро. Фарқишам я барои ҳамин ра гардона мешида боша. Мешавад, шумо не. Ҳозир яҳуи мекунем, ра гардиёшро як бор мебинем бародаро. Ана ра гаштанош бародаро. Хурдан саломатӣ ягон камбудӣ надорад. Хатшам чанд қариб 1.50. 1.50 не, 1.58, 57 ам қай. 1.60 спокойно аст. 1.60, 1.60 спокойно сатила. Баромаш. Ой, камтар рустар бо гашта биё басаш. Гардон я мешава ака. Я бародаро бине. Стойка асп. Не поча ҳавсиша тамошо кунем. Ҳоли нав 1 солаву 2 моҳа, 1 солаву 4 моҳа шидаги аст, на? 1.5 сола ҳам шидагӣ нест. Хурдан саломатиш ягон камбудӣ надорад бародаро. хоҳишмандо бемалол метавонед омода айпеш бибинед. ё ин ки метавонед ба телефонам заказ кунед. одамои боарӣ бародаро. қадрш дигари ҳама чизаш конкретна аниқай. расчётатонро бемалол гирифта метавонед. 1.60 хатшай дарози паразиш вай нест. Хоб ҳоҷи нарх чанда? Нарх шоҷи 35,500 мегем бо савдо мешад. 35,500 а? Бо савдо мешад. Муомила дора, даставка чи? Муомила даставка дора. Муомила даставка дора бародаро. Харидоро боша марамат. Бемалол савдо кардан мегирен. Савдош ба ҳузур ай. Бале. Хоб вақти мегзарем гови галштен да? Гови галштен. Гови таҳдон ҳам мегем мешаванд. Хеле сол шуда. 2 сол шуда дар хона, 2 сол. 2 сол шуда дар хона, мақсад гови боарӣ ай да. Бе мондаги буд алафи холӣ. Ина гусалача ғанаҷин шай. 5 моҳа. 5 моҳа. 5 моҳа. Ноҷинча бародаро барои молкунӣ беҳтарӣ. 2.5 моҳа бордор рафтаги. 2.5 моҳа. Нав я ҳафта шид да шикесем жодесем. Ҳаби рафтаги аст, суни нест, буқа паридаги. Буқа паридаги. Шид гап нест ака. Шириш ака ҳами сарида 10-12 литр меҷӯшем, бегаида 8-10 литр меҷӯшем. Алафи холикати. Алафи холикати. Нав як 3-4 рӯз шид, я ҳафта шид. Да додистем шир зиёд шидеса. 3 литр шир зиёд шидеса. Бо соса иншоалло ки бо зиёд мешава кам не. Хоб 2 моҳа буғуз бародаро. 2.5 моҳа шидаги. Даже зиёд. Хоб ширша гуфтем бародаро, я дандоншам бинем. Я аввал аҳлиша бинем, баъд дандонша. Аҳлиша ина бибарда. Я бурами чочоша. Патабги маш. Шем. Ай камера таздестай. Ина. Бародаро. У заминда бисёр наҷӯша. Кам хеле каш басаш.
این هر چورش هر چورش کار میکنه برادر. مقصد گفتیم که یعنی گوی خونه شاید چی نیست، گوی بواری های. خب نرخی اوچه بچه هکن нархи очабочаст 45000-ш мегем, савдо дора бо дастафка дора. 45000 сомонӣ муомила дастафка ҳаст бародаро. Гусалаш 5-6 моҳа ғнаҷин, 3 моҳа буғыз. Ина хидаш оз бо дандоншам нишон метем, хичон биган ки чандум зоишай. Чишаш то бо дар пешиш мақсад чи наши. Бе пауза бана бародаро. Видео дарозам шава. Бе пауза. 6 дандон. 6 дандон. 6 дака гап нест. Я рагардиш бинем тамом бад. Ragardиш binen. Ahlishda garantiya barдар. Soybush kafolat bedestay ahlishda. Du soshi da xonay govda ahlishda garantiya. Xurdansham ne abro bibin. Xurdansham binen rang kambay mefre. Ya. Shoxina bigay tep. Galshtino parodoy shirian ako medone xton. Shiri soz meti. Oli arafi xoli xati xton shiniden chand qashir dodestay. Ustala bigay. Oli bo پونجورات این دیگه سبوس پابوس دیگه بزرگتر میشه. شیرگردان اکن. راگشتماش خوش رو تماشا کنیم برادر. گو هم کلونای هم اهلای خوردن سلامتیش همش 100%. خب نقشه گفتیم برادر همین معامله داره دستافکا داره. اون مولی نوبتی ده میگذاریم. برادر این مولی نوبتی گوی گوسالادور چورناپیوستر. خب گوسالاش مودا. اینا گوسالای غناجین داره. یکی موها دو ماهش دیگه. سیام کنیم گوسالاش دو ماهش دیگه. دو ماهش دیگه برادر. خب خودش چورناپیوستر. بخار افتگی. سرازو بخار افتگی. بخار افتگی. چند ماه؟ یک ماه زیادتر شده. یک ماه زیادتر شده بخار افتگی برادر. خب شیرش خیلی دویه که سنجیدی شیر. شیرش اکد با گفتی سوی بش. اینا ما هم ناوردگیم با گفتی سوی بش که همی 10-12 لیتر جوش دیستم گوسالاش هم اکن دیستم بو. شیر اکا گاب نیست. 10-12 لیتر شیر داره یا اهلیش بینیم اکا. اهلیش به حد اهلای. نبردار ایرا اوسانجی شبین چخیل شیروش میریزه. چور چوچه 100% کار میکنن. مقصد گوی با کفولت. یا دندونش هم بینیم یا برا. با راگشتانش هم میبینیم. اینا دندونش برادر. معلومه یا؟ 6 دندون. آن ای گوسالاش میشه. گوسالاش هم بقواتی زوره. وزیا راگشتانش میبینیم بعد نرخوش گاب میزنیم برادر. رفته اینا. خوردن سلامتی یگون کمبودی نداره. آنهای راگشتاناش پرودای چورناپیوستری توزش. اوسانجیشیش تا گردیگرش تا برادر سوزه همش. شیرگردان اکن. جومون تنگتره اینه که معلوم ایده. راگشتاناش گردیگرش همه چیزش معلوم ایده برادر. گفته استیم کن. اومده دیدنش به مالاد. به مالاد میایین. خونه میبینید معقول کردن میگیریم میرین یا اینکه دستافکا میکنن. نقش بگو که نقش برادر 32000 با سودا میشه معامله داره دستافکا داره. 32000 سومونی معامله دستافکا هست. سوداش به مالاد برادر سودا کردن میگیریم. بعد اکنون میگذاریم برادر سیمنتال یکم گوسالای بغوز. سیمنتال یکم گوسالای بغوز. حرکت کنیم برادر. 8 ماه بغوزه. 8 ماه بغوزی نزدیک. آنهای برادر یکم گوسالاش ایسوبی همی. پیش اومدن دا کم تا ناراحت میشه. یک دستمالش میکنه دیگه نمیجون بایش. دیگه اجم اینه. مسئله اهلیشم. مسئله همش اینا. اینا اهلیش بینین. اینا. پیستونشم و یکی وهمیت اینا. یکم با رفتن تا کم تاریخ چی میکنه بعد خصوصا خیلی دستمال میکنین. سونش توره یکم گوسالا خطا میدونه. یکم گوسالا کم تره باید میشه. لیکن نمیزنه. زدن نداره. شرط برداشتن و خیلی عدد نداره برادر. شو فهمونید بار نکنه خطا به مال بیاین. بیاین پیش ببینید بسنجیم بعد حالا کنیم.
симентало аҳл мешаванд. Хушрӯ аҳамият дем паҳмиша, почағавсиша, якум гусала. Ина рагаштанош бародар. Хурдан саломатӣ камбудӣ надорад. Шидака гарден. Шиш беҳад моли бақувват. Оз мебандем, ирам я дандоноша мебинем бародарон. Ҳамирам я дандоноша бинем. Майли. Шуш. Ай смеяка. Оши тамом ози. 4 дандон. Гу бақувваттар бародарон. 4 дандонони гусала, дандонони гусалагӣ ҳаст. Шидака. Хоб нарша будака. Наршака 31000 мегем бо савдо, бо муомила, бо доставка. 31000 сомонӣ арзон мешава, муомила дора, доставка ҳам арзонтар монем намеша кам тараки дигар. Чанд қавл? 30 монем намеша. Хайна 30000. Чӣ гап мешава? 30000 сомонӣ мана бародарон симентал, вале шукои симентал боша марҳамат. Муомила доставкаш ҳаст. Савдош бемалол ай бародарон. Наи буқачаҳо ҳаст, ҳозир инора берун мебурем. Ҳамаша хушрӯ мебинем. Буқачаҳои Карпат, швед, бобана хеле зардо ҳаст, беҳад буқачаҳои базебанд. Пеш қафо як хел 4 кунҷа ҳозир берун мебурем, мебинем. Ҳозир буқачаҳоро мебурем, мебинем. Баъд пеши govои сари замин мерем. Бародарон ина буқачаҳоро берун бировардастем. Шумо як бор хушрӯ тамошо кунед. Ҳама буқачаҳо буқачаҳои падсосанд, яъне ки нав айшир биромадагӣ буқаҳои Карпату швед. И қара калон шаванд, уже паридана сар мекунанд. Ино париданда чақонаи пародор. Я хушрӯ аҳамият дем пеш қафо як хел 4 кунҷа бародарон, паҳм почағавс. Мозим як бор айбироншон мебиром. Аксариятиш сияҳ буда бо бародарон, ҳамин свети хадаву. Рангиш сияҳ будааст, аксариятиш. Нехе ятадита бур будааст. Ана зард ҳаст. Неки пародоршон ҳамаш як хел 4 кунҷа. Сарам 4 кунҷаи қафоам пешам. Яҷо ҷамъ мешуда, ҳамиш безе будаки. Мана бародарон ҳамаш буқачаҳои нав айши биромадагӣ, нархошонам сабук ай бародарон. Хурдан саломатӣ камбудӣ надорад. Ино ҳамаш вайда гаштагиай. Адирдада мисол буқачаҳои бастагӣ вай нест. Адирда гаштагиай. Инҳоро банда мебандем. ё ин ки шумо ҳам шароит дошта бошед. Адирда бугардон, таи гардана нигоҳ кунем бародарон. қариб ки ҳамаш ҳам хелайда, ҳамашам ина ишам бинем. 4 кунҷа пародоршон беҳад ба зеб. Ана ишам бинем бародарон. Таи гардан ҳамаш аҳамият ден, ҳамашам худ ранги моҳӣ лаққай. Ҳоҷи нархошон чӣ хелай ба инора? Нархошон ҳоҷи ай 12500 то 15 нима. Бо биям бибинам бо савдо, бо муомила, бо доставка иншоалло. Шит гап нест. Ай 12500 то 15500 сомона. Бале. Буқачаҳо ҳаст. Ай 4 моҳа то 6 моҳа ҳоҷи. Ай 4 моҳа то 6 моҳа. Гап нест ака. Бародарон неки буқачаҳода гап нест. Буқачаҳо беҳад я борга усу будавонем шо. Я бор. Биям дарвозаро маҳкам кун ака. Ҳайда. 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 Я бор дига ина рагаштаноша бинем. Ҳайда. Ина я бор ҷамъ шуда. Ҳайда. Чо. Ҳайда. Ҳайда. Усу беаҷо, усу будро. Марҳамат бародарон. Хушрӯ аҳамият дем буқачаҳоро. Паҳмиша, почағавсиша ай поёнам мегирем. Хода гап нест айнеки. Нами зарчам зур буда. 4 кунҷа почаҳо ғавс, таи гардана бинем. Хоб, бародарон акнун мегзарем баъд govҳои сари замин. Дӯстони азиз, анаи govое ки гуфтем ки Карпат сари замин да. Ана ҳамун gov инҷа 7 сар govҳо будааст. Ҳаминоро ҳозир як бор ҳамашам хел нишон медиҳем. Баъд якта ба якта аҳлиша вайша мебинем. Ҳозир ҳамаш банда бастагӣ судагия. Дар ҷош ҳами раҳ мегардонем, аҳлиша як бор мебинем. Ино
ҳамаш ҷӯшоя акай о ҳамаш буғузан ҳами бовар ки дигар намеҷӯшем чун охи ҳами сари замин да бастагӣ ҷӯшоан ҳамаш шир доран о касоне ки ҷӯшиданда вақт доранд метавонем биҷӯшем бигирем ҳамаш буғузане ки буқа рафтагия якам вақти ҷӯшидан надоштааст хонадам дигар моло ҳастай оре ҳами яка намеҷӯшида ягон гусалачаи майда дошта бошем тавишта сарду битенам мешавад гусалачаи майдаам дорем барои биган хуш мекунем сар метем шун якхатшон савдо када сар мекунем аями биёем сарш мекунем аями сар кунем хоб я бор хел аҳлиша нишонта яка я дазмол чочоша ё ҳамаш рад омад ин нигах ки чихе гишна мондаги чихе камта чи мо бароим сари замин довардем мондем шон ҳамаш говои аҳлан ҳамаш ина аҳлишта бардоро ҳамаш говои аҳлан созан чочош кор мекунад ҳар чор чочош 100% па гарантӣ диёяна пеш бибинанд савдо муомила дастафка биган қачо ғанаҷунчои майда ҳастанд ки хуш мекунем барои шир шамакидан шит гап нест я бор дандонша бинем мемонад чӣ бани 100% говои аҳлам барои маълум айда говои аҳл мана дандонош хулоса ихтом бародаро шидака тамом нақша мегӯ ака нақш 17700 17700 сомонӣ муомила дастафка ҳаст хоб анаи говои дуюмай ишам говои дуюм ина нависагием дар инҷашку 5-6 моҳа биғизам ҳамаш ҳами хираҳд омадагӣ бародаро кадом гове ки савдо кардем маҳқул шид скриншот мекунем ватсап да акада мефартоед ҳами буфаҳма ки гап дар бораи кадом гов рафтеста ҳамаш буғузиша чанд моҳа гуфтем якумша ҳамаш акад ками кам 4 моҳан баланди баланд 6 моҳа баланд буғузам шидака ай 4 то 6 моҳара буғузиш я дандонша бинен ябора мана дандон хито хулосатуна броем чандон зоя ак шохушам уже маълумат хоб анаи го хурдан саломатиш ҳамаша дидестам ки ами 100% хурдеста ранг камбайн задеста бародаро хурданашта ягон гап нест рагаштаноша мина даҷошине метавонем бибинем да мисол банда истодагия ягон камбудӣ надорад якта хеле ҷетта када нагардем нақша буга кайра нақш 18600 бо савдо мешавад 18600 муомила дастафка ҳаст бародаро мегзарем ба гови сеюм гови сияҳ карпат ё бечора як 13-14 рӯз рада гишнагида ташнагида ина мо 4 рӯз 5 рӯз сари заминда рӯшон додем инака дандоноша ба назар мегирем бародаро мара дандонош шидака гап нест аку тарбият мекунад касе бигиранд мақсад моло нам омодагиянд хоб я бор аҳлишам хел ина бародар аҳлиш ина чор чайна ҳар чоша чочош кор мекунад гаранти ҳама чочош 100% гаранти проверка када мана бародар рагариш гуфтем ку аку ҷетта када нагардем ҳар яктиша 100% хелида нақша буга 16800 16800 муомила дастафка аст бародар бемалол савдо кардам мегирем ана ик бошад гови чорум мана карпа балешкои карпа тоза карпа ҳаракат кунем шам ҳами хей бародар гови калон гови аҳлан ина чочош бародар ҳеҷ ка қапидагӣ нест ина ҳеҷ ка гови қапидагӣ нест 100% аҳлиш я бор дандоношам бинем ина дандонош мана дандонош бародаро хулоса ихтом шидака мана рагардиш бандиш калтар буда ине ки 100% ай бародаро гуфтестем ку ҳами бемало хутон меоен ай пеш мебинен ҳама ҷоша месанҷем баъд савдо када мегирем мерем бародаро ё ин ки дастафка мекунад ҳами сари савдода ҳама чиша маслиҳат мекунем қати соҳибуш нақша бугӯ 17500 сомонӣ муомила дастафка ҳаст хоб анаи гови панҷумай гови карпа иғноҷин бигема меша ёша маълум айда худаш шоз дандоноша мебинем хулосатона мебурем мақсад ҳамаш буғуз бародар гуфтем ку бо пурсида нагардем ки иш буғузай ҳамаш буғуз ҳамиҷа будагиё мана дандонош шидака гап нест я барам аҳлишам чико ина бародаро ҳамид я вай кудем меистабад ягон проблема надорад хутон 100% метавонед
дар пеш омада проверка кунем. Хоб нархи чанд пуло якам? нархи 17000. 17000 муомила дастафка ҳаст. муомила дастафка иншоалло. Бемалол савдо кардам Аст. бародаро. Анаи шашум гувай гӯи калон ба фирм ками гибрид шидаги қати 4 напёстур ё швед ё ки карпат. Ами гӯи калон айда хе алам дора. Хоб ина аҳли оша дибестем бародаро. Ба ҳузур ҷӯшида мегирем. کسی در شیر در کار باشه میجوشین گوساله داشته باشین تاوشته سر میدین حالی شیر میتیا просто яка جوشیدن وقت نداره گو سر زمین دای جوشیدگی نیست خب دندونش هم بینیم یا با بله از دندونش رو بینین گوی بخواد باینی که اینا دندونش داره شیده که است اینا دندونش نقشه بگم 19800 معامله دستافکا 19800 معامله دستافکا است بردارو کسی دم اقلای اسکرینشات کده میپرتوین سوداشو کده میگیرین 7 ماه 7 ماه بغض 7 ماه 7 ماه بغض همش بغض ای بردارو انا ایش 5 پلوس که اگه ای 5 تا 6 ای بغضیش شیده کنه گوی 7 ماه گوی زردی هم گوی مایده نیست اینه که همش بغضانه اهلیش اینه برده اینه برده خوردن سلامتی اهلی بردار خودتون دیستین که هیچ خیلی مولا اونایی دندونش بردارم اونو مرحمت شیده که گرد نیست خب نقشه بگو که نقش 17500 با سودو معامله دستافکا 17500 معامله دستافکا است بردارم کسی در کدام مول معقول شید همون اسکرینشات کرا پارت اسکرینشات کده میپرتوین سودو کده میگیریم بردارم خب بردارم نوارو داروز نمیکنیم در همینجا جنباس میکنیم کسی توخش تا همینجا تماشا کرد در کامپیوتر رقمی 7 بنویسین چند کس توخ تماشا کردگیش بفهمین و شما فقط یک تا لایک ویدیو معقول شدگی باشه خب کانال دو نشوین ویدیوهای زور حالی ای پیش است بردارم